ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. дар навори имрӯза оиди тозатарин ва беҳтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. ва дӯстон, пеш аз оғози навор ба шумо тавсия медиҳем ки ба канали мо обуна шавен. ин кор вақти зиёди шуморо намегира, аммо барои пешравии канали мо кӯмаки хеле калон мекунад ва ба мо илҳом мебахшад ки ҳар рӯз барои шумо беҳтарин наворҳоро тайёр кунем. Ташаккур. биёед акнун наворро оғоз мекунем. чӣ хеле ки аз навори гузашта медонем, чорум рақами рейтинги UFC дар вазни сабук Майкл Чендлер ба якум рақами рейтинг Ҷейсон Гейджи визов дод ва гуфт ки Гейджи аз муҳориба бар зидди ӯ 3 ё 4 маротиба отказ кардааст. имрӯз бошад Ҷейсон Гейджи ба Чендлер ҷавоб дод ва ӯро дурӯғгӯ номид. биён суханҳои Гейджиро гӯш мекунем. Майкл Чендлер сафсата гуфта истодааст: ман 3 ҳафта шартномаи муҳориба бар зидди ӯро интизор шудам ва аллакай дар лагери тамринӣ будам. аммо баъд фаҳмидам ки Дана Уайт ба ӯ муҳорибаи унвонӣ додааст. баъди мағлубият бо тариқи нокаут, комиссияи атлетикӣ ӯро аз ҷангҳо муддати якчанд вақт озод карданд. ё ин ки ман ягон чизро намедонам. ман истироҳат карда истодам. ин ахмақ боша маро тӯҳмат карда истодааст. гӯё ки ман аз ҷанг бо ӯ 3-4 маротиба отказ карда бошам, навиштааст Гейджи. ва дӯстон, аз иҷо фаҳмида мешавад ки Гейджи ва Чендлер аллакай пешбарии муҳорибаашонро оғоз карданд ва ман фикр мекунам ки ин муҳориба то охири сол баргузор хоҳад гардид ва ғолиби ин муҳориба довталаби навбатӣ барои камарбанд мешавад. ва дӯстон, гапа рост я гӯям, ин муҳорибаи хеле шавқувар хоҳад шуд. ҳар дуи ҷангоро дар стойка ҷанг карданро дӯст медоранд. ҳар дуи ҷангоро зарбаҳои сахт доранд ва метавонанд ки рақибони худро ба нокаут рой кунанд ва ҳар дуи ҷангоро гӯштинки хеле хуб доранд. барои ҳамин дӯстон умедвор мешавем ки ташкилоти UFC ин муҳорибаро ташкил мекунанд, аммо шумо боша аз ин муҳориба лаззат мебарем. имрӯз чемпиони пешинаи UFC дар вазни сабук Рафаэл дос Сантос дар саҳифаи твиттери худ хабар дод ки Хабиб Нурмагомедов барои муҳориба бар зидди ӯ бармегардад. дос Сантос чунин навиштааст: худи ҳозир UFC ба ман хабар доданд ки Ислам розӣ шуд ки рӯзи 3 октябр дар Абу-Даби бо ман муҳорибаи 5 раунда гузаронад. Хабиб боша ваъда дод ки агар Ислам шикаст хӯрад, пас ӯ барои қасд гирифтан ба қафас бармегардад, навиштааст дос Сантос. рости гап дӯстон, ҳозирашда номаълум барои чӣ дос Сантос ин суханҳоро навиштааст, чунки пеш аз муҳорибаи охирони Ислам Махачев Хабиб гуфта буд ки ба қафас дигар баргаштан намехоҳад, ҳатто агар ки Ислам Махачев дар муҳорибаҳои худ шикаст хӯрад. ҳамчунин дӯстон, ҳозир Ислам Махачев дар рейтинг аз Рафаэл дос Сантос боло рафт. барои ҳамин ман бовар намекунам ки Хабиб ба ин шартҳои дос Сантос розӣ шуда бошад. ва ҳамчунин дӯстон, бояд қайд кард ки аллакай як маротиба Нурмагомедов ва дос Сантос вохӯрда буданд ва албатта ки Нурмагомедов дос Сантосро шикаст дода буд. барои ҳамин номаълум аст ки дос Сантос хайп кофта истодааст ё ин ки ташкилоти UFC ӯро фиреб карда истодаанд, чунки UFC баъзе вақт кардани чунин корҳоро дӯст медоранд. ҳамчунин дӯстон, дар вақте ки Рафаэл дос Сантос аз баргаштани Хабиб орзу карда истодааст, Дана Уайт аллакай гуфт ки рақиби навбатии Ислам Махачев кӣ шуда метавонад. ин суханҳоро Дана Уайт баъди оне гуфт ки Ислам Махачев дар рейтинг ба ҷои 5-ум баромад. биён суханҳои Уайтро гӯш мекунем. акнун онҳо ҳамаашон маҷбуранд ки бо Ислам ҷанганд. ман фикр мекунам ки ҳозирашда мо ба ӯ муҳориба зидди Бенил Дариюшро ташкил мекунем. ба ман ин идея маъқул аст, гуфтааст Уайт. аз рӯи хабарҳо муҳорибаи Ислам Махачев ва Бенил Дариюш моҳҳои октябр ё ноябр бояд ки баргузор гардад. хотиррасон мекунем ки Ислам Махачев 8 ғалабаи пайдарҳам дорад ва дар рейтинги вазни сабук дар ҷои 5-ум қарор дорад. Бенил Дариюш боша 7 ғалабаи пайдарҳам дорад ва дар рейтинги вазни сабук дар ҷои 3-юм қарор дорад. 3-юм рақами рейтинг бар зидди 5-ум рақами рейтинг. Дариюш дар Эрон таваллуд шудааст, аммо ӯ мусалмон нест. филми ҳуҷҷатии Бенил Дариюш дар 2-юм канали мо ҳаст. касе ки хоҳад даромада тамошо кунед, ссилкаи 2-юм канал дар якум комментария закрепид шуда. ва ҳамчунин ногуфта намонад ки ҳам Дариюш ва ҳам Ислам Махачев бо Али Абдулазиз ҳамкорӣ мекунанд. барои ҳамин ташкил кардани ин муҳориба бояд ки ба осонӣ ба анҷом расад. дӯстон, ин буд хабарҳои имрӯза. ҳатман дар канал обуна шавен, фикротонро нависен. то боздид хонободу сарбаланд бошен.